рӯзи валентини муқаддас ё рӯзи ошиқонро дар шаҳри душанбе новобаста аз ҳавои сарду барфӣ фаъолона ҷашн мегиранд. гулҳои ҳафтранг барои ҳама завқу салиқа ва сину соли гуногун дар дуконҳо гузошта шудааст. туҳфаи серхарид дар ин ҷашн гул ва кортҳо бо тасвири дил аст. 14 февралро аксарият баҳонаи барои бори дигар баён кардани муҳаббати худ ба дӯстдоштаашон медонанд. дониёр донишҷӯ аст ва бесаброна ин рӯзро интизор буд. аввалин бор ин рӯз мехоҳад ба духтаре ки то имрӯз ҳамроҳаш танҳо дар сомонаи иҷтимоӣ суҳбат мекард вохӯрад ва изҳори муҳаббат кунад. интизори дӯстдоштаам Нигора ҳастам. ман ба 14 феврал чун ба рӯзи изҳори муҳаббат муносибат дорам. ман ба ӯ муҳаббатамро тариқи интернет изҳор намуда будам. ана ҳозир бо ӯ бори аввал вомехӯрам. бисёр ҳаяҷон дорам. қимати туҳфаҳо аз 23 то 3000 сомонӣ мебошад ва ҳар кас ба тавони худаш ба дӯстдоштааш туҳфа мехарад. нафари атр туҳфа мекунад, яке чорчӯб барои аксмонӣ ва дигаре қарор дорад ки шабнишинии зебои дар рӯзи истироҳат бо ҳам дошта бошанд. бисёр ҷавонон ва мардон меоянд то барои дӯстдухтарони худ атр бихаранд ва боз ҷавондухтарону занҳо низ меоянд то барои дӯстписаронашон атр бихаранд. ба ҳар сурат ин рӯз аз дигар рӯзҳои оддӣ фарқ дорад. мо ҳама корҳоро ба рӯзи истироҳат вогузоштем то тамоми рӯз якҷоя бошем. мо тақрибан 1.5 сол боз якҷоя ҳастем. ӯ ба ман берӯзи 14 феврал ҳам доимо гул туҳфа мекунад. намедонед, яъне мебинӣ. сиёвуш ба ҳаҷми 20 сомонӣ ба модараш гул харид. мегӯям ид муборак, лекин ин ба хотири ҷашн нест. ҷашн як баҳона аст ки ягончи туҳфа кунем. албатта инро ман ҳар рӯз мегӯям, лекин имрӯз махсус аст. гулфурӯшон ва армуғонфурӯшҳо аз серхаридор будани ин рӯз ҳарф мезананд. акбар дар мағозаи гулфурӯшӣ дар як рӯз барои чандин нафар дастагул ва туҳфаҳои гуногун тайёр мекунад. аз мизоҷон сину сол ва завқи дӯстдоштаашонро суол мекунад. рӯзи ошиқон в основном роза мехарам, гулҳои роза. туҳфаҳо мишка там рамки. дар кӯчаҳои марказӣ писаронеро мебинед ки ба ошиқон пӯфакҳои сурхи шакли дилро мефурӯшанд. Сой баъд ҳамун ҷавонон меян хати авсошон ҳам мегиран. Шакои дилай бод хела интересная, да? Ирӯз мешасе 100-400 то 500 сом. тимур як сокини душанбе мегӯяд ба ҳамсараш дар ин рӯз махсусан гул туҳфа мекунад. ӯ мегӯяд вақти хӯроки наҳорашро имрӯз барои харидани гул ба ҳамсараш бахшид. бо дар назардошти он ки зан ҳамеша ҷавон аст, ба ин далел як мӯъҷизаест. фикр накунам ки то ба сатҳи садбарг расида бошад. ягон чизи оригиналӣ, масалан гули лола бисёр хуб аст. назарҳо дар мавриди рӯзи валентин дар ҷомеаи тоҷикистон мухталиф аст ва солҳост баҳсҳо атрофи ин саҳна идома дорад. насли калонсол аз ин ҷашн таҷлил намекунанд, ҳарчанд ба издиҳоми ҷамъ омада дар атрофи гулфурӯшҳо бо шавқ тамошо мекунанд. дӯст медорам. ман фикр мекунам ки тамоми мардум ки хоҳ ҷавон аст хоҳ пир аст, беишқ бемуҳаббат бедӯсторӣ зиндагӣ вуҷуд надорад. ҷашн гирифтан ё нагирифтани рӯзи ошиқон кори ҳар кас аст, вале ҳамасола дар ин ҷашн як гурӯҳи мардум туҳфа мехаранд, якдигарро табрик мегӯянд ва изҳори муҳаббат мекунанд.